ассалому алайкум дӯстони азиз, боз як бори дигар ҳамаи шумоёнро ба шабакаҳои молбозори хуҷанд хушомадед мегӯем. Хуб дӯсто, тамошобинон, имрӯза видеоролики нави мо бошад аз шаҳри Хуҷанд. Ин ҳам бошад мувофиқи талаби дархости зиёди подписчикҳо, ҳамагӣ се сар буқаҳо барои наслгирӣ ё ин ки барои ем бастан барои шумоён ба фурӯш пешниҳод мекунем. дӯсто, тамошобинон, видеоролика то охири тамошо кунедон бо диққат. ман бошам ҳозир аз соҳиби мол дар бораи аними молҳо маълумоти пурашро пурсида барои шумоён гуфта мегузорам ки анин буқаҳое ки ҳозир барои шумоён пешниҳод кардаостем буқаҳои зоти ферма аст ки инҳо бошад синну солошон ба маълумоти додии соҳиби мол тақрибан 1,5 сола, шояд ки 1 соли 6 моҳа, 1 соли 7 моҳаям бошад ва калонаш. дӯсто, тамошобинон, чӣ хел ки достон пародаи чорнапёстри ва симентал аст ки сименталаш бошад аз фермаи малошни Радус будааст. вақтчанда харидорӣ кардагӣ. шахсоне ки мехоҳад молҳоро омада аз наздаш бинад, марҳамат, ба зери экран ба рақами соҳиби мол занг мезанедтон, омада аз наздаш дида боз ҳама ҷиҳата мана санҷиш гузаронида харидорӣ карда метавонедтон. хуб, чӣ хеле ки дида истодитон дӯстон, масъалаи хӯрданаш бошад бениҳоят назд, аз сабабе ки молҳо хушрӯ назд истад гуфта мана камбекор ма парофтем ки хӯрданаш бо ҳозир ба ягон хел камбуди нест гуфтосиян, саломатиш сулфаҳош нест гуфтосиян. боз омада мебинитон, месанҷитон, буқаҳо бошад барои ем бастан ва ҳам наслаш бошад зотҳои тоза аст ки оянда молҳои зотитон бошад. бордор кунитон, агар боварӣ дорам ки инҳо бошад оянда молҳош бачаҳош сершир мешавад. дӯсто, тамошобинон, ҳозираш барои шумоён мувофиқи талаб се сар буқаҳо ҳаст ки масъалаи хӯрданаш бениҳоят наст. ҳама ҷиҳата ҳозир ман қафооши барои шумоён гузашта нишон медиҳам. хуб, ҳозир қафооша тамошо кунитон, нишон медиҳам. бениҳоят қафоошаам васеъ аз сабабе ки шароите ки барои шумоён буроварда нишон додам ба ҷо танк, ҳавли танк. адрес шаҳри Хуҷандана омада мебинитон, ҳама ҷиҳата месанҷитон, баъд харидорӣ мекунитон. ҳоло бошад дандони гӯсалагиашро ягонтааш иваз накардааст. дӯсто, буқаҳо беҳад зотош наст, тоза моло метавонитон омада бинитон. ҳозир қафош бигузарам, тамошо мекунитон қафоҳои мола. хуб дӯстони азиз, мана қафошба даромада истодем. ҳозир бошад соноша тамошо кунитон, беҳад сонош васеъ моло. аз сабабе ки моло бастагӣ нест, загонба гаштагӣ ҳамаш бошад, ҳамин ба шароитҳои хонашонам танки даромадан душвортар. хуб, сабаби фурӯш бошад барои аними оғила сомба дар ваъда як ремонт карда камтар стройка карда аним бифурӯхтоса аниқтараш. агар не молҳои фурӯшӣ неифтосиян, лекин сорташ бо кафолат. ҳозир мана чӯ гуфта нишон медиҳам. моли қафои алош, алои майда гӯем ва иша алои овай сафедиш бисёр, алои калон, инаш симентал. дӯстон, моло беҳад калон, сорташ ба гап нест, хӯрданаш ба гап нест. инчунин ҳамаям барои насл беҳтарин аст. қаду қомат молҳои зотиҳо аз ҳама номери один. қафои бентон наш бошад тоза буқи симентал. боз омада мебинитон, месанҷитон, ҳар се молҳоям калгов. кадомаш маъқул бошад, сафедаш бисёраш ё ин ки сиёҳалои сиёҳиш бисёртар ё ки симентал. инаш моли номери 1 меҳисобем, аними сафедашро. ин сименталаш моли номери 2, инаш бошад моли номери 3 ҳисобем. дӯстон, аними биям харидор боварӣ дорам ки бениҳоят бисёр. хуб, боз як бор дигар мегӯям ки мақсади фурӯш барои аними ҷоя стройка нақс карда, шароитша нақс кард, баъд ҳамихел наслҳои зиёд кардан. марҳамат, аз шумоён дастгирӣ аз мо бошад, чун ҳамешагӣ наворҳои беҳтарин, молҳои беҳтарин баҳри шумоён. симентале бинитон дӯстон. ногуфта намонем ки нархошон бошад, тарозуя савдо мешавад, яъне ки килобаркаш. анамин буқаи симентал алоҳидава масъалаи нархномааш 60 сомон гуфтосиян. агар якҷоя мегирам гӯем, дутавай алоҳош аз рӯи 55 сомонӣ. дӯстони азиз, анамин симентал боз як бор мегӯям 60 сомон килобаркаш боз муомила дорад. ин чорнапёстриҳош бошад, сиёҳ алои яъне ки моло
55 сомон наздикка гуфтосиям боз қимотун мана камкида метия. Кена бо як бори дигар тамошо кунед то аз себебе ки гуфтем шароиташ камтар ҷо майда оғил. Симентал 60 сомон. Мясо молочный чорный пёстрый бошад 55 сомонӣ. Агар якҷоева оптом ҳар сеша як нафар мегирам гуд боз мана гап зен то анои мо худо агар хоҳад арзон кида метия. ҳамотонро барои дастгирот боз як бор дигар ташаккури зиёд дӯстон. Навбораи навбай интизор шавед.